ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошем оғоз мекунем. Топови ҷангори вазни сабук UFC Гейджи омода аст ки зидди Ислам Махачев моҳи июн муҳориба гузаронад. биёед суханҳои хайлайтро гӯш мекунем. ман тайёрам ки моҳи июн муҳориба гузаронам. ба назарам Махачев низ гуфт ки моҳи июн баромад кардан мехоҳад. умедворам ки ба наздикии UFC ба ман занг мезананд. Оливейра зидди Ислам аллакай бой додааст. сарокиян имконияти худро аз даст дод ва боварӣ надорам ки ба ӯ боз шанс медиҳанд. фикр мекунам ки онҳо ба топурия шанс дода метавонанд, лекин мебинем ки UFC чӣ гуна қарор мебароранд, гуфтааст Гейджи. хотиррасон мекунам ки Гейджи дар охирон муҳорибаи худ Рафаил Физиевро шикаст дода буд ва акнун ӯ интизори муҳориба зидди Ислам Махачев аст. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд, ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. шаби гузашта чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Пётр Ян ба топови ҷангори вазни худ Умар Нурмагомедов визов дода ӯро ба муҳориба даъват кард. UFC, биёед ин корро ташкил мекунем. Баку ё Абу-Даби 5 раунд. ман хоҳиши барои камарбанд ҷангиданро дорам. айни замон топ 5 топ 10 қариб ҳама рақиб доранд ва ним сол интизор шудан хоҳиш нест. Умар, умедворам ки ту захмҳои худро табобат кардӣ. рафтем, навиштааст Ян. ва Умар визови Янро қабул кард, лекин гуфт ки танҳо моҳи октябр баромад карда метавонад. аз визов дар ҳайратам, рафтем Абу-Даби моҳи октябр, навиштааст Умар. ва баъд Пётр илова карда навишт ки Умар тайёр нест. умедворам ки рақиби арзанда пайдо мешавад дар моҳи июн дар Баку ё ин ки моҳи июл дар Абу-Даби, навиштааст Пётр Ян. ва Умар низ беҷавоб намонда чунин суханҳо навишт. чӣ қадар сахт нахоҳам, ҳам танҳо моҳи октябр ҷангида метавонам. бо дасти осеб дошта ҷангидан ин беақлӣ аст. бармегардам вақте ки 100% сиҳат мешам. агар ягон кас шитобида истода бошад, пас ягон проблема нест. ҳамааш дар пеш аст. боз меҷангем, навиштааст Умар. ва дӯстон, аз ин суҳбати Пётр Ян ва Умар Нурмагомедов мо чиро фаҳмидем? Пётр моҳи июн ё июл ҷангидан мехоҳад, Умар бошад моҳи октябр. аз ҳамин сабаб онҳо ба як хулоса омада натавонистанд. акнун интизор мешавем ва мебинем ки UFC оиди ин кор чӣ қарор мебароранд. шахсан худи ман фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо беҳтарин муҳориба мешуд. дӯстон, ду рӯзи охир бисёри одамо ба ман ана ҳамин акси Мухаммад Наимовро равон карда мепурсанд ки бародар, ҳамин хабар рост аст ки Мухаммад Наимов аз UFC ронда шудааст ва мо хостем ки навор карда яку якбора ба ҳамаи шумо ҷавоб диҳем. албатта ки дӯстон, ин хабар ҳақиқат надорад. UFC ҷангваронро барои 3 мағлубияти пайдарҳам меронанд. агар ҷангвар машҳур ва легенда бошад, шояд ки бисёртар мағлубият, аммо чунин корҳо кам рух медиҳанд. дуюм варианте ки ҷангвар аз UFC ронда мешавад, ин ягон сабаби ҷиддӣ шуда метавонад, ба монанди Муҳаммад Каев, лекин чунин корҳо низ кам рух медиҳанд. одатан барои 3 мағлубияти пайдарҳам UFC ҳамкориро бас мекунад. Муҳаммад бошад дар UFC хеле хуб ва фаъолона баромад карда истодааст. боз дӯстон, дар Twitter саҳифаи расмии UFC ростер вач аст ки якум шуда онҳо менависанд ки ба UFC шомил шуд ё ин ки киро аз UFC ронданд ва дар он ҷо оиди Муҳаммад чунин хабар нест. ин маънои онро дорад ки хабар дурӯғ аст. айни замон худи Муҳаммад Наимов дар Амрико қарор дорад ва интизори муҳорибаи навбатӣ аст. барои ҳамин дӯстон хавотир нашавед. Муҳаммад ҷангвари UFC аст ва муҳорибаи навбатии худро дар UFC мегузаронад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.